салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародарон нархҳои мошини боркашан, матароли бензинӣ, матароли светӣ баҳри шумо омода кардагем. аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистонанд. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайки бо бигира биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатся кунед. дар шумо чизе маъқулай бинависед дар комментария. иншоалло мо кӯшиш менем пешкаш шумо кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамот ватсаби ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир аз шумо ҳам хоҳиш то охир тамошо кунед. салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародарои хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе қарор дорад. бахшиш мо дар навори динайна мо хато кардем. $37000 ба ҷои бигем $37000 сомон гирифтем. ай ҳамаи шумо бародаро бахшиши зиёд. хона қарор дорад дар шаҳри душанбе, кӯчаи гулбута, назди бозори корвонай, пиёда 10 минут раҳай. дар пеш магазин, мактаб, ҳамаи чи ҳаст. об светш пастаяни ҳаст бародаро. туалет, баня даруни хона даҳай. подвалам дорад. нархаш $37000 мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашод хона фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳои расияш дар рӯи экрани шумои бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона бародаро дастрас кунед. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. бародаро ина матароли светияй қарор дорад дар шаҳри исфара. соли баромадаш 2022 солай. прамой ай заводай нави пачкай бародаро. гарантиш қатъи харидори аниқ бошад мега. занг занад бо савдо меша. илтимос мега касоне ки барои пирсидан ягон чиз боша итариё занг назананд. нархша 17500 сомонӣ мега. бо гуфтагие савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. ина бародаро матароли светӣ қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ. соли баромадаш 2022 солай. нави пачкаҳай ай заводай бародаро. нархша 17500 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай пеш биёе бо чақчақ мекунем. нави пачка ай завод даам бародаро. ин любой намудиш ҳаст. касони харидор бошед нашуд мутаҳами матароло фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. хондай портер д соли баромадаш 2007 солай. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. соҳибуш гуфтагие мотор ҳамаш 100%. нархиш 98000 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 98000 сомонӣ. касони харидор бошед, нашуд портер д фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. гурӯзавои хондай портер соли баромадаш 2010 солай бародаро. портер дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи ёбонай бародаро. нархшам созай 49000 сомониш мега. хайна портерахтон бинед. састаяниш на нави навай на каҳнай каҳна созай 49000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад бародаро. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. гурӯзавик мерседес бенз 814 соли баромадаш 1995 солай. қарор дорад дар шаҳри кӯлоб. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 6 баллони нав дорад. гарантӣ ина бештар маълумот ҳамаш ина дар рӯи экран навистагие бародаро. дта аккумулятори нав дорад мега. илтимос мега беҳуда занг назанед. нархша 99000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касони конкрет харидор бошед, марҳамат занг занед. гурӯзавик F3000 соли баромадаш 2013 солай. қарор дорад дар шаҳри душанбе. адресош ина ҳамаш дар рӯи экран навистагие бародаро. номерои телефонаш ай соати 8:30 то 22:00 бегаҳа кор мекунад. мотораш 371 ай. нархаш 294000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. миксер хаво қарор дорад дар шаҳри душанбе. миксер дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ирам номерои телефонаш кор мекунад. ай соати 8:30 то 22:00 бегаҳа бо вақти Тоҷикистон. адресош дар рӯи экран навистагие любой намудаш ҳаст. нархша 450000 сомонӣ мега.
бо савдо карда мешавад 10 кубай. касони харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. Самосвал соли баромадаш 2013 сола қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 9,7 бародар литр. ин адресошам дар рӯи экран навистагия ҳама чӣ. нархша 365 000 сомонӣ мега ё навам бародаро 365 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. коробкаш механикаи 12 курсаи бародаро. касони харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик фотон соли баромадаш 2013 солаи мошин созай харидор занг занад мотор турбо задни мост коробка 100% мега. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 120 000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад 120 000 сомонӣ. касони конкретни харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой газел соли баромадаш 2004 сола бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе. газел дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дарозиш 4,30 бародаро баландиш 2,10 дарозиш 2,10 ҳамаи расходиш чизе аст дар рӯи экран навистагия бародаро. нархша 50 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. яксола ҳуҷҷат дорад бародаро. касони харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. грузовой фотон соли баромадаш 2014 сола бародаро қарор дорад дар шаҳри ҳисор. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтагия нархшам созай бародаро 120 000 сомониш мега бо гуфтагия савдо карда мешавад 120 000 сомонӣ. касони конкретни харидор бошед нашод ами фотон фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. дайво лабо соли баромадаш 2013 сола қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтагия нархша 58 000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад 58 000 сомонӣ. мошин 100% ягон камбудӣ мега надорад мегирӣ фақат бор мекашӣ камасрафай. касони харидор бошед бародарои азиз марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. комбайн қарор дорад дар ноҳияи восе соли баромадаш 2021 сола бародаро. гандум медравӣ шоле медравӣ ягон айб мега надорад. нархша 53 000 сомонӣ мега бо гуфтагие савдо карда мешавад 53 000 сомонӣ. касони харидор бошед ё нашуд комбайн фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. грузовик камаз соли баромадаш 1997 сола қарор дорад дар шаҳри ҳисор. камаз дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош налог ҳамаш яксолаи бародаро гуфтагия худаш 4 баллони нав дорад. ин ҳамаи чизиш дар рӯи экран навистагия бародаро чизе дора надорад дар рӯи экран навистагия. нархша 95 000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад 95 000 сомонӣ. касони харидор бошед марҳамат занг занед. зил соли баромадаш 1990 сола қарор дорад дар шаҳри Душанбе. зил дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе гуфтем. нархша 80 000 сомонӣ мега. нархша 80 000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки 80 000 сомонӣ савдо карда мешавад. касони харидор бошед нашуд зил фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. грузовик зил соли баромадаш 1993 сола қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин беҳтарин аст состояниш срочно фурӯхта мешавад дар рақамҳо занг бизанед мега. мошин дар ҳолати хубай газам дорад. нархша 42 000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад 42 000 сомонӣ. касони харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас